Ҳамин мошини ма зурай мошинои шумо да. Мошини ма зурай. Не, мошини ма. А бача гӯш ку, ма ӯ рӯз мошин харидим X6. Мебини тархат мекафа. Мошин ма X7. Э, ай ма X. Дар куҷо X7? Кай биромад ма X6 ӯ рӯз харидам? Э, ай ма X5, X7 ай ту наромадай накем, ай ту да зура. Э, гӯш кунем, бес амад. Разбор накунем бани якдигар. Айма зура X6 ма урӯз гир. Хаб куне, эй, хаб куне, X5 ма зура. Ай ҳар ди мошинои шумо да мошини ма зура. Мошини ма зура. Э, ҷондор, як минут хаб куту. Гиди нагирифтум охи X6. Охи мебини ку ҳавасша мехӯре, ҳавасша. Ин мошинои шумо ҳама намешава охи X5, X7, ол дар куҷо X7 буромада? Буромада охи. А бача X пасони ма наромада X7. Э, гӯш кунен шумо гуфтесам ки айма зурай. Фаҳмидин? X6 ма зурай. Фаҳмидин? Агар шумо бовар накунен, биё пеш кучкар мерем мепурсем. Фаҳмидин? Вай чӣ кора? Вай ӯ мошин бизнеса, ӯ ҳамаи тари мошин пошини хеле сарукор дорад мошин бизнес. О, ана ай ки зурай мефаҳмем бадамда. Мешава? О, рафтем. Рафтем. Хай ноз мепурсем. О, ин ака кучкарам хичам ҳаминҷа будай. Салом алейкум. Сози аку. Тинҷи устод, саломатӣ хуб, коро хуб ака кучка? Ама ништяга? Дар ҷакой? Ҳамин як чира пурсем гуфтем омадем ай худат. Ина мегем ки ман ӯ рӯз мошин харидам X6. Ман мегӯм мошини ма зурай. Ана ман мошин харидам X5. Ман мегӯм ки мошини ма зурай. Мошини ма зурай X7. Чанд? X7. Хаб ки рӯд сафедоли набуромаде тари мошин пошин X7. Ҳамин ман мегӯм ки X6 ма зурай, ин мега ки X5 ма зурай. Ҳамонро пеш худ омадем ки бипурсем ки ту мошин бизнеси охи. Зар хеле саркор дорем тарида. Бипурсем ки ай ма зурай ман мегӯм, ин мега ки ай ма зурай. Ана бипурсем ки ай кадома зурай. Бачо, бахшиш. О шумо ай тарих савол битем мара. О ма математикада систам. Салом дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд ки аз шаҳри Москва ба граница раванд, албатта ширкати Муҳиддин ба шумо хизмат мекунад. Дар ин рақамҳо занг занед, албатта ширкати Муҳиддин омода аст ки ҳар рӯза шуморо ба граница бурда биёранд. Ин ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо.